Tabii yaxşı megan ki şirket atomi oylik nametiya. Ana kuş mu bişne fikir kine ki şirket oylik natiya agar çxe kadar zana kor mekna apliki kadar reklama megiran akse xchona megiran ku ya bor megiran du bor megiran neki har roz namegiri ku hamu şirket ami alon foyda olar desta pul do desta значит ki твое kadar sol шуд уже кор кардестян ако ягала сол нашуду хаяк чан сол шуд ки кор кардестян значит там пули нахс кор кардестян ки кадар кор кардестян и кадар одам уже регистрация шудаги пули нахс кор кардестян ҳама қаки пулошона броварда нишон наметян подписчику ама меандоду ами атомиё пулошона нишон наметян ман намедонам барои чи бай хеле мекунанд неки ойлик мегиранд просто и кора секретча фаҳмидан дар кораи хушрӯтар фаҳмидан дар кораи кор кардан дар кора агар просто бишинӣ дар хона регистратсия шавию бигӯй хай кани кайвода пул метан хеле бигӯй намешавад бишко дар ширкат бояд кор кунӣ бо тариқи телефон фарқ надорад ту хонашинӣ ё ки ягон ҷои дигар кор мекунӣ самое главное желание покоркни дар корай дӯстони азиз ватсапи апай аминара мемонам ссилкаи группашона мемонам метавонен ки нависен шумода кора ёд метиҳанд ва бисёртар анамо чортага набори ки ман дорам ку макияжома мешум тоза мекунам гел дора бо маска дора ку ҳаваям мепурсанд барои вай метавонен ки апай амина пурсон шавен мумкин дали чи дошта боша агар надошта боша нишон метиҳад ки чихе регистратсия шуда ҳамон чиза заказ карда метавонед да осона вай ҳама метавона укора шуда нишон метиҳад метавонед ки заказ кунем барои худтона ана бо ҳастанд нафароне ки айма дар бораи хемухем мепурсанд хемухем дору нестай падчико вай витамине комплекс витамине барои ҳама касалиҳо фоида дорад гурда дард дил дард ягон касали хун псориаз варикоз асаби бош ягон воспаление дошта бошӣ вай соз мекунад ако ӯ витамина гуфтасам ӯ дору нестаем ман хӯрдам ман як пачкаша хӯрдам анам 6-7 додаш мондаги ҳолиам ҳамуда стоп кардам дӯстони азиз касоне ки мехоҳанд хемухем харидорӣ кунанд ё ин ки худшон заказ кунанд марҳаматшон метавонед ки апай аминада нависен нашоти кор карданам ҳатман нависен касоне ки бекоранд як бор попробовать кунед бе ягон хариду фурӯш дар 6 моҳ як бор 200 сомон да харид мекунед тамом падишко ҳар рӯз харидорӣ намекунӣ айҷа